бисёр муаммои қадима то замони имрӯзаи моро омада расидагиянд, ки то ҳол ягон кас ӯро фаҳмида наметавонад. барои тасдиқи гапҳо ҷойҳои хеле ҳам ғайриёдӣ ҳастанд дар кураи замин, ки олимову археологҳо рӯз ба рӯз, сол ба сол, нав ба нав дарёфт кардан мегиранд. барои омӯхтани ин ҷойҳо солҳои бисёр сарф мешавад, лекин ягон кас сабаби аслии ӯро ёфта наметавонад. тамошо мекунем дар ин бора як чанд ҳамин хел ҷойҳоеро, ки дар Россия қарор дорад, дар ҷое ки бисёри тамошобинои мо қарор доранд. ҳамада салом алейкум, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. хуш омадем ба канали SM Шарипов. Блудни лес, яъне ки дар ин ҷангал тамоман парранда дида намешавад, танҳо баъзе вақт овози зоғ шунавида мешавад. дар зери бисёр дарахтҳо қабрҳо дида мешавад. ягон кас намедонад ки дар ин ҷо чияй ё ин ки кияй. ҳамин хел версияҳое ҳастанд, ки дар даврҳои қадим вақте ки одамо мехостанд ин қабрҳоро бикананд, чунон мондагӣ ҳис мекарданд, ки бел аз дастшон меафтид, яъне ки наметонистанд. барои чӣ иҷара ҷангали блудни меган, яъне ки ҳар як одаме ки дохили ин ҷангал мешид, фақат круг мегашт, яъне ки кадом направление ки нарава дар асл круг мегарда, омада боз дар ҷое мераса, ки аввал аз ҳамон ҷо раҳ кшидагӣ буд. лекин ғайриёдигиш чияе, ки аз дохили ҷангал баромадгоҳ намеёвӣ, ё ин ки раҳи асосира. аз вақтҳои қадим шумораи хеле ҳам зиёди одамо дар инҷа гум шудагиянд. ба он нигоҳ накарда, ки роҳи хонашон хеле ҳам наздик буд. ҳатто айни замон одамое ки барои ҷамъоварии ягон намуд мевагию хочпошу дигар ҷо ба он ҷо равона мешаванд, тамоми рӯзшона дар уҷа сарф мекунанд, яъне ки раҳ мекованд, обратно чӣ хел бироем. барое ки одамо раҳгум назананд, во ба дарахтҳо нигоҳ карда мераванд ва рост фақат мераванд ва ин дарахтҳо ба якдигаришон наздикай. лекин дар натиҷа ҳамин хеле мешавад, ки ӯ круг меоянд. чӣ хел рост равона мешавад дарахтҳоро нигоҳ карда, лекин дар натиҷа круг мешавад, яъне ки аз ҷое ки равона шудагӣ буданд, боз ба ҳамон ҷо меоянд, дар ҳоле ки ӯ фақат ба пеш рафтагиянд. чӣ хел ин кор шуданаш мумкин аст? як зан давоми 2 шабона рӯз дар ин ҷангал гум мешавад, то ҳамон вақтера ки ҳамсояҳош аз ин бора дарак ёфта барои ҷустуҷӯи ӯ равона мешаванд. баъди таҳқиқот кардани ин ҷо як чанд фактҳои аҷоиб дарёфт мекунанд. дар наздикии ин ҷо фони радиатсиявӣ дараҷаш нормални аст, лекин дар маркази ин территория боша 25 миллирентген дар соат мешавад, яъне ки ин 10 шумора аз норма зиёд аст. яъне ки таъсири ҳамин фони радиатсия буд, ки дар одамо хеле ҳам таъсири бад мерасонид ва одамое ки иҷара таҳқиқот мекарданд, саршон чарх мезад ва инҷоро зуд тарк мекарданд. бародаро, танҳо ба мухлисои ҷанговару бузингаро гуфтанем, ки ссилкае ки дар комментарияи видео закрепид шудагиай, ин ссилка ба шумо имконият медиҳад, ки дар бурди ҷанговару бузингаро пул кор кунед. ин корро чӣ гуна карда мешавад? дар комментария мефурмоем якум ссилка закрепид кардагиай. ба воситаи ссилка даромада дар сайт регистратсия мекунед, ҷанговару бузингари дӯстдоштаиатона интихоб карда дар бурди ӯ метавонем пул кор кунед. ва фаромӯш накунед, ки дар вақти поли регистратсия кардан дар депозити аввалтон метавонем ба промокоди канал бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка ба регистратсия кардан, ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария поргӣ кардагиай. дар Иримский райони Поён дар Иркутская област як ҷои хеле ҳам ғайриёдӣ аст бо номи бади Видимское урочиша, ки дар инҷа ҷойгираи дарёчаи Мурда. дар территорияи дарёи Мурда одамо гум мешаванд, моҳигиро ғарқ мешаванд, аз шикорчиҳо боша беному нишон гум мешаванд. соли 1992 дар инҷа гум мешавад як гурӯҳи таҳқиқотчиҳо аз Чилнов ва дар ҳамин район 40 километр аз деҳаи Видим соли 1992 хеле ҳам ғайриёдӣ состави 23 вагон гум мешавад, ки яроқ мебурданд ва 42 аъзоҳои посбоно ва 2 мошини локомотив. ҳамаи ин гумшудаҳоро то ҳоло мекованд, лекин ёфтагӣ нестанд. ва соли 1997 3 одам коргарои отделенияи политсия гум мешаванд
ва инора ҳам бошанд дарёфт кардагӣ нестанд. хайчи бародаро, дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. фикр ақидатон дар комментария бинависед, мавзӯъҳои навай интихоб кунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.